Ассалому алайкум мухлисои канали Саудутиҷӣ. Ҳама каса бардуро чӣ хелен созен хубен саломатиётон хубай настренотон созае. Дар ин видео бардуро хонаҳои заминӣ ва квартираҳои арзон модароӣ кардагиянд. Имрӯз бардуро ман бекор шудам, амвора нархошона барои шуморо гап мезанам. Марҳамат видеои моро то охириша тамошо кунем. Бардуро ҳами сум дошта бошем. Боварӣ дорам ки ҳами видео ягон хонаи заминӣ ё квартира мехарем да. Барое ки нархошон арзон таърифи бадш накунем. Хулоса видеоро то охириша тамошо кунем. аз киҷое ки хона замин квартира дар кораи дар комментара бинависед, ман арзонтар ёфта дар канал мемонам. ва касе ки хонаҳай мисол ана квартирай магазинай мисол гов молай чизе ки барои фурӯш дорем бардуро мо дар мисол видеои оянда рекламаш мекунем. тариқи мо WhatsApp дар мо равон кунем бардуро мисол мо я рекламай созиш мекунем да. дӯстони азиз, як дона лайки бепла биҷиқен. касе дар канали мо меҳмонен подписатсия кунен. рафтем ака. дӯстони азиз, ана мухлисои худам яды комментария фасон навистагия ман амвора дар навор мемонам. охи чӣ хел ҳами суханои хушура мисол ман пропускат мекунам да. мисол ана ака гӯш кунани бародар чӣ навистагия? навистагия ки пули зангирӣ ма барои суханот хона мехарам брат биги панҷа. ака мақсад мега ки ана пули зангирӣ ма хона мехарам биги хонара шери нар ӯ зан худаш меоя. гав нест ки ҳозир мехонем дигаша баъд бардуро ана хонаҳои заминӣ да баъд квартирода мегзарем. хоб бардуро мехонем дигаша. и бародар навистае ки бовар ка ака гап мезанӣ ман худма соҳиби ҳами хона ҳис мекунам. гап нест брат навистае. зинда бошӣ брат ҷон. раҳмат барои дастгиритоне. раҳмат барои ҳами комментариҳое ки ҳам хеле фасон менависен. зинда бошем бардуро. дӯстони азиз, ана ака эълонҳода мегзарем. мақсад хона ва квартираҳода мегзарем. бо диққат неки то охириша гӯш кунед. дӯстони азизам, ана ака навора сар кардем. бо диққат гӯш кунед. бардурои хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи Хуросон дар Расветш будай лави роҳи Калонда 10 сотиқ заминда се дар хона қатъи кайлдорош кардагия хонаҳо ремонт кардагия. бардуро ҳами сума метиву медрои зиндагӣ мекунед да. бо дар бари хона фундаментҳо як хонаи 5x3 кайлдор, баня, ошхона, анҷомхона, дегдонхонаш мақсад фундаментош рехтагӣ будай. о светаш ҳама вақт кор мекуна. нархш бардуро ва хоҳарои азиз 130 000 сомон мега. фақат харидорои аниқ занг бизанен бо арзона мешава. ҷои зурда будай бардуро да. мисол ноҳияи Хуросон дар Расветш нами лави раи Калон да. нархш 130 000 сомон. харидорои аниқ занг бизанен арзон мекадай. ина бо дига суратоша тамошо кунем бардуро. лави раи Калонда чӣ хеле гуфтам. ва бардурои азизам мегзарем ба дуюм эълони имрӯза. бисёр навистабудем ки шаҳри Душанбе пеши корвон ягон квартира арзон биё. бардурои ина квартираи фасоне. касе ки сум дорем бардуро жилет накунем бихарем бишухӣ. бо диққат гӯш кунед. квартираи афши бардуро қарор дорад дар шаҳри Душанбе пеши бозори корвон. бардуро ҳами трезаи ҳами хонара ҳуй мекунӣ ку ҳами бозори корвон метова. ҳами қариби корвон да будай. духонага дар 3 этаж қарор дорад 40 квадратни метр. ремонти олиҷаноб. ремонти олӣ кардагияне ки о свеч ҳастай ҳуҷҷат 100% қарибишта мактаб баниса садиқ шидесай мақсад точкаи зурда. телевизори плоски қатъи базаш, холодильник, кондитсионер, нами чизош падарка касе ҳами квартирара бихара. нархш бардуро ва хоҳарои азиз 225 000 сомон. духонага 225 000 сомон арзон мешава. бовар ки 100% меарзае. ина номрои телефонаш касе харидор бошен занг бизанен. бардурои азиз монда набошен, ки лайкора фаромӯш накарда бошен. бардурои хонаи десен заминаи қарор дорад дар ноҳияи вахш ҷамоати ваҳдат деҳаи истиқлолишда. ноҳияи вахш бардуро ҷамоати ваҳдат деҳаи истиқлол. ина бо як бор дига мегумтон ки шумо гӯш куненда. 10 сотиқ заминда 4 дар хона кардагӣ. ду хонаш ремонт дорад, ду хонаи дигаш ремонт надоштай. о светчаш ҳастай. ҳуҷҷатош бардуро ҳама ҷоша 100% кардагиян ҳуҷҷатошава, не ки ҳами сертификат надоштай. хай бардуро пул боша мисол ҳамаша мекунӣ. 40 дарахти мевадиҳанда дора. ҳуҷҷатхона, баня, оғилам доштай. ҷои фасон дайне ки нархш бардуро ва хоҳарои азиз 100 000 сомон. 100 000 сомон. касе харидор боша арзон мешава. нархи зурайне ки бардуро номрои телефонаш ҳаст. ина номрои поёнгишта WhatsApp-ам дора. касе харидор бошем бардуро занг бизанен. хонаи арзона аз ноҳияи вахш бихарем бешухӣ.
ина дарини хона шаби ҳам пула битеву бидро зиндагӣ кида мардак борӣ. дар чанд видео бардуроне ки гуфтабдан аз ноҳияи Файзобод квартира бонен ина бардуро як квартираи арзон мадароӣ карда нархеш зурайне ки дӯстони азиз квартираи афши қарор дорад дар ноҳияи Файзобод доми Ҷамшед рӯ парои Аделда трезош бардуро тарафи раҳа нигоҳ мекардай духонага дар 4 этаж қарор дорад 67 квадратни метр бардурои суратҳои десен суратҳои кӯҳнай ҳозир ремонт кардагия шпаклёвкашам кардагия фақат абоя мечаспониву медурои зиндагӣ мекунӣ вана туалетша бардуро харидагӣ овардагиян о светиш ҳастай ҳуҷҷат 100% подвалам дора нархш бардуро ва хоҳарои азиз 210 000 сомон мега касе харидор бошен арзон мекадай бардуро номерои телефонаш аст номерои Россия имо WhatsApp дора занг бизанен квартираи арзона аз ноҳияи Файзобод бихарен. бардурои азиз монда набошен мегзарем ва панҷум эълони имрӯза квартираи арзонда қариб омадесем бардуро ана хонаи фасон аз ноҳияи қамсангирам гуфтабдан яъне ки номи пешнаш ҷайҳун гуфтабдан ки хона ана замин бумо бардуро ина як хонаи арзон ёфтумтон дӯстони азиз хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи қамсангир айбозор 1 километр дуртар 12 сотиқ заминда 3 дар хона қати веранҷ кардагӣ кухни баня дар друншай ремонташ миёнай о светаш пастаяни кор мекуна ҳуҷҷатош 100% дарахтҳои навниҳол доштай ҳоҷатхонарам дора дӯстони азиз ҳами як гаптон мегум сухшу гӯш кунен соҳиби ҳами хонада гарини сум дар корай агар гуфтагия ки ними пул шаҳози битен нимша бадам битен мешидай 135 000 сомон агар пули нақд дошта бошен арзон мекуна чӣ хеле гуфтам бардуро агар ними пул шаҳози битен нимшам бадам битен мешава номерои телефонаш аст се та номери телефоншам мондагим бардуро маълумоти бештара занг бизанед. дӯстони азизам мегзарем ба шашум эълони имрӯза квартираҳои арзон да омадем бардуро имконият боша лайкора биҷиқен касе дар канали мо меҳмонен бояд подписатсия кунен то аз наворҳои нави мо бохабар бишен бардурои квартира десен қарор дорад дар ноҳияи Фархор чорхонага дар 4 этаж қарор дорад 110 квадратни метрай домои пешинае бардуро хона ремонт кардагия соҳиби хона мега ки хона ҷойгир аст дар ноҳияи Фархор назди стадион ана 4 этажда чорхонага чӣ хеле гуфтум бардуро як падез дора нархиш 150 000 сомон арзон алиш мекадай харидоро занг бизанед. бардурои азизам мегзарем ба ҳафтум эълони имрӯза ана дӯстони азиз квартира десен қарор дорад дар шаҳри Турсунзода номи пешнаш Регара касе намедона як хонага дар 1 этаж қарор дорад 36 квадратни метрай дом бардуро навасторӣ кабдай хонара чӣ хеле десен без ремонт коробкае соҳиби квартира бардуро гуфтагия ки ана дом лифтам дора ана сохтмонаш тамом шудагия дома мисол мешава ки пула битиви квартира ремонт кунӣ бидурои зиндагӣ кунӣ нархш бардуро ва хоҳарои азиз 140 000 сомон мега касе харидори аниқ бошен занг бизанед. дар видеои пешна гуфтабдан ки шаҳри Хуҷандам ягон квартираи арзонам бимонен гап нест бардуро аз куҷое ки мисол квартира замин хона дар кораетона дар комментария бинависен дӯстони азизи квартира десен қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд духонага дар 5 этаж қарор дорад 47 квадратни метр райони Истиқлол Табошар навистагиай домои пешинае бардуро хонара без ремонт коробка гуфтагиай хай мумкин бардуро ремонтиш миёна боша бо касе харидор бошен мерен ай пеш мебинен нархша 110 000 сомон мега духонага 110 000 сомон арзон мекадай харидори аниқ занг бизанед номерои Тоҷикистонае. дӯстони азизам мегзарем ба эълони навбатӣ ана ин квартира десен қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат як хонага дар 9 этаж қарор дорад 54 квадратни метрай дом бардаҷону навастройка хона без ремонт коробка соҳиби квартира мега ки ана дом тайёрай ана квартира бардуро ремонт надора мегириши хай як ремонт мекунӣ медурои зиндагӣ мекунӣ ҳавлиам доштай бардуро касе харидори аниқ бошен бо арзон мекадай нархш бардуро ва хоҳарои азиз 190 000 сомон мега як хонага 9 этаж шаҳри Ваҳдат 190 000 сомон номерои телефонаш аст харидорои аниқ занг бизанед.
خب دوستان عزیز مگذاریم با کوارتیره نوبتی، یعنی که اعلان نوبتی دا مگذاریم. دوستان عزیز کوارتیره داشتن قرار دارد در ناحیه وخش. کسی بردرو ناحیه وخش نمیدونه. مثال انا قرغانای شهر بختار مثال بگیریم. بعد کشونیان میره، بعد ناحیه وخش میره دا امی طرف ده. دخانگاه دیم اتاج دا قرار دارد 50 کوادرات متر. دومای پیشینه خونه ریمونت کردگی است. سوی کوارتیره بردرو گفته گیه کی انا دخانگاه دیم اتاج دا ریمونتش میونه. دوم چند اتاجه بردرو خیلی گفتگی نیست میره میبینه نرخش 190,000 سومون ارزان نکده. دوستان عزیز مگذاریم با اعلان نوبتی. بردروی کوارتیر داشتن قرار دارد در شهر دوشنبه دخانگاه در دیم اتاج قرار دارد 45 کوادرات متر رایون فردوسی دومای پیشینه خانه ریمونت کردگی است. صاحب کوارتیر بردرو گفتگی که دخانگاه در دیم اتاج قرار دارد پایان کاروان راه завод анасрошни пулмон дар корай бо арзон мешава бардро. Дихонага чи хеле гуфтам ана дар шаҳри Душанбе нархиш 190,000 сомон. Ана бардро ана хамерен мисол ай квартира ай пеш мебинен шароитоша. Нархиш 190,000 сомон бо арзон мекадай. Харидорои аниқ занг бизанед. бардрои азизам монда набошене. мегзарем ба 12 эълони имрӯза. дӯстони азизи квартира дишен қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб дихонага дар дим этаж қарор дорад 46 квадратни метрай. домои пешинаи хонара нав ремонт кардагианд. соҳиби квартира мегӯяд ки хона дар 10 микрорайонай доми 14 сари раҳ ана пеши паркда дар дим ошёна қарор дошта бардор ремонташ миёна ба баъзе чизҳош мисол мефурӯхтиянд термос кондисионер кухни гарнитур стенка шкаф خبر دارم چیزاش مثال مقصد میستوده در درنیامی خانه در درنیامی کوارتیره نرخش 185,000 سومون. خریدارای انیق زنگ بزنید. انا که بردرو هم جای چقچق اومده همین مخلصو قطی کم کم چقچق نکنی نمیشه در همی آخری ویدیو. بردروی عزیز ای بود نواری خانه های فروشی امروزه. аз ки ҷое ки мада хона квартира роӣ кардан арзонтар ман имрӯз бардро нархошона барои шумора гуфтам. дар ин наворне ки чизҳои арзон бисёр будне ки хона будана квартира будне ки заминҳои арзон бардро роӣ накардиан оле. ха аз ки ҷое ки мисол хона замин квартира мисол мошин чизе ки барои фурӯш доранд мисол мардам мада роӣ кунанд ман арзонтар барои шумора реклама мекунам. аз ки ҷое ки бардро дар кораи дар комментара бинависед мисол хона дар кораи квартира дар кораи дар комментара бинависед ман арзонтар ёфтам барои шумора реклама мекунам. ва дӯстони азиз ана чӣ бигем дига хай ана имконият боша ҳамун ядона лайкира барои меҳнатҳои мо барои ҳам чақчақҳои мо биҷихем бовар ки ин кори мо гарини қинайда корш беҳад қинаяка бардро ҳамун ядона лайкира барои меҳнатҳои мо биҷихем ва касе дар канали мо меҳмонен форатон ки видеои наи мара якмин шида тамошо кунем бардро ин ҳами поён да кнопкаи подписатсия нависаги яку сархиқати унамора биҷиқен зангула яку зангула мебуроя унамора дар бологиш монен тамом. вақти мо видеои нава дар канал мондем сразу шумо бохабар мешавем медроем видеои нави мара якмишта мақсад тамошо мекунем да. ана бардро лайкорам биҷиқен ки ягон бехона соҳиби хона шава и савобшон шумодам мераса. хай бардро настрени боша камкам шӯхӣ мекунем ки ҳами шумо роҳат кунем да ҳами чақчақҳои мо бо бачаи очкидоро мегум ку яхел вақт. хай бардрои азиз гапаи сӯси бисёр намебарем то видеоҳои оянда худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад дар ки ҷое бошен ҳамеша сарбаланду хонаобод бошен. касе ки бардро дар ғарибиен ана ба кисаи пир ба ватан баргарден. зинда бошене бардро. раҳмат барои дастгиритон бори дигар раҳмат ки дар комментария ана дар комментария мисол комментариои фасон менависен да ба ман мембирам ай хандара. خودم تو خم میخندم با هم کامنتری شما را میخونم. زنده باشین برادرجانو. خیاکه.